баъди рух додани тирпаронӣ дар марзи тоҷикистон бо қирғизистон, расонаҳо аз кушта шудани як нафар марзбони тоҷик ва маҷрӯҳ гардидани чанд нафари дигар хабар доданд. аз бемористони марказии шаҳри Исфара иттилоъ доданд, ки ҳоло сарбозони захмишударо барои табобат аз Ворух ба марказ фиристоданд. пештар Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон иттилоъ дод, ки тақрибан соати 7:15 14 сентябр нерӯҳои қирғиз бе ягон сабаб аз миномёт 4 гулӯла сӯи постгоҳи Кехи Исфара парондаанд. ғайр аз ин, аз ҷониби Қирғизистон қувва ва воситаҳои иловагии ҳарбӣ ба минтақаи мазкур интиқол дода шуданд, омадааст дар иттилоъия. ин ниҳод афзудааст, ки айни замон бо мақсади ба эътидол овардани вазъият ва муайян намудани сабабҳои иқдоми моҷароҷӯёнаи нерӯҳои сарҳадии кишвари ҳамсоя, гуфтушунид байни намояндагони сарҳадӣ ду ҷониб ба роҳ монда шудааст.